Салом, дӯстони азиз, шумо қарор доред дар шабакаи Оламӣ. Бо шумо ҳастам ман, Муҳаммад Сидиқ. Дӯстони азиз, ссылка е ки дар комментария мешавад, дарои дар ҳамун ссылка регистрация кунед ва дар вақти регистрация ҷое ки промокод мебинед, бо ҳарфҳои калони англисӣ нависед «Олам». Барои як регистрация кардан шуморо бонус дод метавонед зиёда аз 5000. Дӯстони азиз, дар навори имрӯза беҳтарин мошинҳоро аз мошинбозори Душанбе пешкаши шумо кардаем. Ин навори мо арзандаи як лайки шумо нест, вале аз ҳамаи шумо эҳтиромона хоҳиш, ки дар навор лайкзорӣ кунед, то ин ки мошинҳои бештар ва арзонро пешкаши шумо кунем, ва дар комментария нависед, кадом мошинҳоро мо бештар пешкаши шумо гардонем. Рафтем. Астра, 98 сол, моторш 1.6, ду дар капо простой, ду дари пеш боша электропакет. Ай басла, ин салонаш, салон мошин механика, кондиционер дора. Нарх чанда? 35 000, бо савдо мешавад. Рақамҳои телефон 903 05 35 83. Мошини Опел, соли барои 2008 сол, мотораш 1.8. Хоб, дарушана бинем. Хоб, дари капо простой, насалон бако даруш пластмасс аст. Хоб, дари пеш электропакета. Салонаш хеле ки ҳамаи шумо мебинем, бо ҳамаи шумо маълум, мошин механика, кондиционер дора, ремонт контрол. Нарх чанда, ака? Хоб, 55 000 мега, бо савдо мешава, бачаҳо. Ана рақамҳои телефон 501 015 027. Хоб, мошини Лада 015, Лада 015, 2006 сол, моторш 1.6. Дари қафо мешавад. Хоб, ҳар чордар электропакет, ҳар чордар электропакет. Салонаш, мошин мошини механика, кондиционер дора, ака? Кондиционер надора, люк нест ё аст? Люк нест. Чанд қай нархаш? Хуб, 16 000 мегӯянд. Рақамҳои телефон 931 33 20 20. Мошини Опел, соли 95 сол, 1.6 простой мотораш. Хоб, ду дари хафо простой, ду дари пеш электропакет. Ай бачо, ина салонаш. Чӣ хеле ки ба шумо маълум аст, мошин мошини механика, кондиционер дора, ака? Кондиционер надора. Ана люк, люк доштааст, бачо, люк ҳаст. Нарх чанда, ака? 20 000 меган. Хоб, 18та савдо мешудааст, бачо. Хуб, вобаста ба муомилаи шумо аст. Рақамҳои телефон 918 82 10 31. Не, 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 моторш важно нест. Хоб, ба шумо мошини дигаре ки дар навор мебинед, 06, соли соли 2003, моторш боша 1.5, 06. Хоб, даро простой, ҳар чор дар простой, ҳар чор дар простой. Ина салонаш. Мошини механика, кондиционер надора, кондиционер надора. 06, 06. Ай бачаҳо, нарх чанда, ака? Хоб, 12 000 гуфтесан нархша, ака, боз савдо мешидааст. Мошини хэтчбек, 97 сол, моторш боша 1.6 простой. Дар қафо чӣ хеле ки мебинед простое бачаҳо. Дари пешам обычный дор, чор дар обычный простой. Салонаш. Хеле ки мебинем мошин механикай, кондиционер надоштааст, люк ҳаст. Люк дорад. Хоб 28 ҳазор меган нархша. Рақамҳо барои тамос 989 02 22 83. Ина бачаҳо Opel 2T соли 96 сол, мотораш бошад 1.6. Дари қафо простоя. Дари пешам простоя, чор дар простоя бачаҳо. Хоб, салонаш боша. Ин ҳамаи шуморо нишон медиҳем ози. Мошини механика, мошин люк дора, кондиционер надора, кондиционер надора. Нарх чанд ака? 21 ҳазор меган нархша. Рақамҳои телефон 907 06 06 07 05 06 06 05. Хоб, ина бо як Opel 2T дига, соли 2001 сол, мотор бошад 1.8. Хоб, ду дари қафо простоя, обычная. Ду дари пеш боша электропакет айнаи салонаш. Салонаш мошин механикай. Хоб, кондиционер дора. Нарх чанд ака? Нарх 35 та? 35 ҳазор бачаҳо. Хоб, рақамҳои телефон 988 99 99 45. Хоб, мошини Nexia 95 сол, мотораш 1.6 простой. Чордар электропакета. Ин салонаш бошад. Канал да мефартом ака. Рақамотон мемонам зад. Мошин механика чӣ хеле ки шумо бинед, кондиционер дора ака? Кондиционер надора. Хай, агар чизам шид, мегӯем ки савдо дайкон. Нарх чанда? 12 та гуфтесам бачаҳо нархша. Рақамҳо барои тамос 988 00 30. Мошини навбатӣ Opel Astra соли бароришаш 2002 сол, мотор бошад 1.6. Хоб, ду дари қафо бошад простой, ду дари пеша 1.6 16 мотораш. Хоб, ду дари пеш электропакетаи салонаш бачаҳо. Хоб, чӣ хеле ки мебинем мошин механика, кондиционер дора, кондиционер дора, 100% кор мекунад. Ана нарх чанд ака? 45 ҳазор гуфтесам. Боз савдо мешидааст. Рақамҳо барои тамос 502 17 17 53. Дӯстони азиз, навори мову шумо дар ҳамин ҷо ба анҷом мерасад. Раҳмат, ки то охири наворро тамошо кардед. Як ҷаҳон ташаккур барои дастгириятон. Сарбаландӣ, хонаободӣ, тани сиҳат, имони мустаҳкам бар яке шумо хоҳонам. Дӯстони азиз, фаромӯш накунед дастгирии моро, наворро дар шабакаҳои интернетӣ, имо, ватсап ва дигар ғайраҳо паҳн кунед ва ссылка е ки дар комментария меша, ҳатман дарои то моро дастгирӣ кунед, то ин ки видеоҳои ҷолибро мо пешкаш шумо кунем. Фаромӯш насозед, дар комментария нависед, кадом мошинҳоро мо бештар пешкаш шумо гардонем. То боздид, то наворҳои оянда.